И заказ кардани бор ай Америка буд. Ман бор заказ кардам ва дар 10 рӯз бор ман қабул кардам. Ирӯзо не только аз Хитой бор заказ карда мешавад, даже мардум аз Америкарам бор заказ кардаистиянд. Яке аз экспериментҳое ки ман худам кардам, и заказ кардани бор ай Америка буд. Як микрофоне мада лозим шуд, ки бениҳоят сифати хуб дошт, истеҳсоли хитоӣ буд, вале ман дар программаҳои хитоӣ ҳамонро пайдо накардам барои харид кардан. Аммо аз Амазон ман пайдо кардам, яъне аз Америка, ва ҳамонро харидаму қабул кардам дар Тоҷикистон. Дар бораи Амазон ҳамаи шумо шунавидагӣ ҳастем. Пеш аз оне ки шумо хитоиёро программаҳошонро омӯзен, ҳар яктаи шумо дар бораи Амазон, яъне программа, яъне магазини онлайнии американсҳо шунавидагӣ будем. Барои ки ин магазин пеш аз солҳои 2000 пайдо шудагӣ буд. Ин ҳамон программаи Амазон аст ва бениҳоят осон аст истифода бариш. Ҳам дар Play Market ва ҳам дар App Store просто менависен Амазон ва скачать мекунед. Ин ҳамин программа якум баромадагӣ зард анами Амазон ай. Регистрацияшам бениҳоят осон ай. Просто номери телефон ё ин ки почта электронӣ қати регистрацияш мекунед. Хубтараш ба почта электронӣ бикунед, барои ки код подтверждения тезтар метиҳад. Вақте аз Америкарам шумо бор заказ карданӣ мешавед, барои мо тоҷико карго лозим мешавад. Чӣ гуна ки барои хитоӣ заказ кардан карго лозим мешавад, адресҳои каргоро пур мекунед. Индам ҳамчунин заказ карданӣ шудам ва манам карго ҷустуҷӯ кардам ва яке аз беҳтарин каргоро пайдо кардам, ман ба ҳамин заказ кардам. Инаи инстаграмшонай ва инаи бошад телеграмшон. Ҳатман дар омада подписаться кунед ва маълумотҳои бисёрро бигиред. Дар бисёр шаҳрҳо ино бор қабул мекунанд, яке аз шаҳрҳошо интихоб кардам. Барои пур кардани адрес дар даруни Амазон одамчада пахш мекунем, аккаунт пахш мекунем ва камтар поёнтар меравем, your addresses пахш мекунем ва дар ин ҷо бошад add a new address болода пахш мекунем. Дар якум ному фамилиятона менависен ҳатман ва дар охириш TJK менависен. И обязательно ҳай, барое ки бор Тоҷикистон бия ва бифаҳманд ки ин бор Тоҷикистон мебия. Phone number-да метавонед номери худтона бинависен +992 қати ва дар адрес бошад 467 менависен, Carson DR меброяд ва City Beer автоматик давомаш пур мешавад ва адрес пахш мекунен, add address set as a default пахш мекунен, не по умолчанию ҳамин адрес барои заказ кардан шавад. Тамом адреси мо пур шуд, мегзарем ба қисмати заказ кардан. Ин бисёр программаи хуб аст, тамоми борҳоро ба сифати хуб дар инҷа пайдо мекунед. Албатта аз Хитой арзонтарай, не ки дар инҷа борҳо камтар қиматтар ва ба сифаттарай. Амазон ё ин ки Америка барои нафароне ҳастад, ки чизи ба качество мехоҳанд ё ин ки чизи оригинал мехоҳанд. Дар инҷа бисёр борҳоро оригиналша пайдо карда мешавад. Как обычно дар поиск менависем чизи дар кораймона, ё ин ки аз рӯи сурат ҳам мешавад ки поиск кард. Search with photo, search with camera. Ҳам аз галереятон сурат добавить мекунем, ҳам суратгирактон қатӣ. Чизи дар коритонро поиск мекунем. Ман дар кораи Hollyland Lark M2 поиск кардам. Ин яъне микрофоне ҳаст, ки ман аз Хитой пайдо накардам ва аз Америка харидам ва дастамда қабул кардам. Бори дар коритонда медурӯем, тамошо мекунем. Боре ки ман интихоб кардаистам барои харид, ин ду свет дорад. Дар инҷа интихоб мекунем светоша, листат мекунем, тамоми суратҳоша дар бораш маълумотоша мегирем ва болотар мебарем. Ин варианти комбо доштааст ва дигар вариантҳо дар инҷа доштааст. Шумо мехонен, перевод чӣ қадр перевод мекунен ва ҳатман чизи дар коритонро интихоб мекунем. Ман варианти комбоша интихоб мекунам, ба хотире ки ин микрофонро вақте ки ман варианти комбоша заказ мекунам, ҳам барои телефон, ҳам барои камера мешавад. Дар телефон ҳам Android ва ҳам iPhone. Вақте ки интихоб кардем, buy now пахш мекунем ва дар инҷа картамонро сразу нишон медиҳад. Ман пешакӣ добавить кардагӣ ҳастам. Агар ки шумо добавить кардагӣ набошед, картаи визатона add new пахш мекунед ва картаи визатона добавить мекунед. Баъде ки добавить кардем, интихоб кардем, continue пахш мекунем ва адресонро интихоб мекунем, use this address ва камтар поёнтар мебарем. Дар инҷа намуди доставка аст. Ҳам доставкаи пулакӣ аст, ки сразу бурда метиҳанд, ҳам доставкае аст, ки ройгон аст, вале дар ягон рӯзи дигар. Например, ин рӯзе ки ман заказ кардастам, рӯзи 21 декабр аст. Рӯзи 29 декабрда бурда мерасондианд дар адреси ма ба таври ройгон, яъне ки ин чанд қа мешавад? 8 рӯз. Боз варианти ройгон дорад. Monday дар рӯзи 22, яъне пага рейс будааст, метонистиам баранд. Ё ин ки боз доставкаи пулакӣ дорад 12.99, яъне $13 дигар зиёдтар метиҳанд. То аз соати 10 то соати 3, яъне пага бурда метавонанд ба адреси шуморо бирасонанд. Ин экспресс доставка аст, ки пул метиҳанд, доставкаи пулакӣ тезтар бурда метиҳанд. Агар ки каргои интихоб карда шумо пага отправка дошта бошад, метавонед экспресс доставка оформить кунед, чтобы тезтар бурда битиҳад ва пага отправка кунанд. Баъде ки интихоб кардем, place your order пахш мекунем. Закази мо ҷои хича гирифт, одамчада пахш мекунем. Закази мо дар якум меброяд ва медроем. Айни ҳол аз картаи мо пул гирифтагӣ нест ва картаи моро даже намедонад, ки пул дорад ё надорад. Дар инҷа ordered ҳаст, яъне заказ шуд ва ship мешавад. Аллакай аз картаи мо, ки агар пул дошта бошад, пули ҳамин бора снимать мекунад. Ҳатман пешакӣ дар картатон пул гузаронед, то ки Заказ шуморо тезтар оформить кунанд ва равон кунанд. Ҳамин птичка дар delivered мерасад, аллакай бори моро бурда расондагӣ ҳисоб аст дар дасти карго. Ҳамин қадар осонак аст заказ кардан аз Америка, ҳатто аз программаҳои хитоида осонтар аст. Самое главное, бисёр чизаш мумкин, ки шумо дар иҷа бифаҳмед, камтарак англисиро бидонед. Ва вақте ки аз иҷа бор заказ мекунед, дилет дар ташвиш намешавад, ки бори ма бесифат мебиёд. Бори шумо вақте рафта дар карго мераса, карго ҳар хел аст. Бисёриш дар як ҳафта як маротиба отправка дорад ё ин ки ду маротиба. Аз рӯзе ки отправка мекунад, ҳисоб мекунад. Мисол, гуфтагӣ аст, ки ман ҳар рӯзи ҷумъа отправка дорум. Аз рӯзи ҷумъа, вақте бори шумо дар отправка ки ғалтид, 7 то 10 рӯза шумо ждать мекунед ва бортон аз Тоҷикистон мегиред. Ҳамин хел аст срок доставка шон. Ман бор заказ кардам ва дар 10 рӯз бор ман қабул кардам, ҳамон микрофоне, ки ман заказ карда будам. Подписаться кунед, лайк монед ва ба рафиқотон равон кунед. Аз ин дар контентҳои беҳтар мешавад. Аз Америка бор заказ кардам, бори ма омад. Обзор мекунем. Пакети коғазии сахт да печонда шудагиай. Ира ма ай Амазон заказ кардам, микрофони Hollyland Lark M2. Ира ма ай Хитой наёфтум, ҳарчанд ки истеҳсоли Хитоя, не ки ай Амазон ёфтум ша ва аз Америка харидам. Мекушоем ша. Вау, бениҳоят дизайни хушрӯ дора ва корпусаш сахтай. Ира ма таърифам накунам мешава, уже ҳама качество ша медона ва блогерои мо ай бисёр истифода мебаранд.